ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2106 саршудагӣ то Toyota Corolla ки мошинҳои шумо ҳам дар комментария нависондагӣ бидем, дар ҳамин ҷамъ ҳузур дорад. ва курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 141 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нест, обуна шавад и дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Tico ки соли бароишаш 1996 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри нав. сӯзишвориш бензин газ мебошад. объём мотораш 1 литр аст. коробка передач автоматика. нархи мошин 13500 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 95000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм Opel Astra G соли бароишаш 2001 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, Қурғонтепа. сӯзишвориш бензини холӣ аст. объём мотораш 1.6 аст. коробка передач механика аст. нархи мошин 33000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 233000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм Daewoo Leganza соли бароишаш 1999 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бустон, Чкалос. сӯзишвориш гази холӣ аст. объём мотораш 1.8 аст. коробка передач механика аст. нархи мошин 16500 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 116000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст. кузаш седан мебошад. мошина састаниша тенҷи бад гуфтесанд. техас мотораш 1 сол дига сурок дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Daewoo Nexi соли бароишаш 1996 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензин газ мебошад. объём мотораш 1.6 аст. коробка передач механика аст. нархи мошин 9900 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 70000 рубл мешавад. ранги мошин серебрисия. кузаш седан мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунед. панҷум Hyundai Avanta соли бароишаш 2008 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, Қурғонтепа. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.6 аст. коробка передач автоматика аст. нархи мошин 59000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 416000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. кузаш седан мебошад. мошина ҳама ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ ҳам надорад. 1 сол пеш ай вагон гирифтагӣ буда, 1 даст гаштагӣ ай. кондисионераш 100% кор мекунад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нест, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. шашум
دایو لاستا سالی برایش 2008 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در باختر قرغون تپه. سوزشوری بنزین گاز می باشد. ابیا موتورش 1.6 коробка передач автоматика. нархи мошин 38000 сомони. ماشین همه 100% گفته سستاینش بهترینه. یگان جای زدگی پوسیدگی نداره، زدنی کامera داره، کاندیشنر 100% کار میکند. اگر خریداری انیق باشید مرحمت رقمهایشان در روی اکرانی شما میتوانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. هفتم، واز 2110 سالی برایش 2006 در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در حصار. سوزشوری بنزین گاز می باشد. ابیا موتورش 2 لیتر. коробка передач механика. нархи мошин 13000 сомони. ба рубл бигардонед 92000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷош 100% гуфтесай боз арзон мешида бидай. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, Toyota Corolla соли бароиш 2002 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, Қурғонтепа. сӯзишвори бензини холия. объём мотораш 1.3 литр. коробка передач автоматика. нархи мошин 40000 сомони. ба рубл бигардонед 282000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳама ҷоша 100% гуфтесай задагӣ пӯстагӣ надорад, як дастгаштагия. боз гуфтагие ки савдо мешавад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нӯҳум, Daewoo Espera соли бароиш 1996 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвориш бензин газ мебошад. объём мотораш 1.8. коробка передач механика. нархи мошин 17000 сомони. ба рубл бигардонед 120000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан мебошад. мошина састаянша тенҷи баъд гуфтеса ягон камбудӣ надора, ҳама ҷош кор мекунад. и боз алишиам буда ба ягон мошини автоматик. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворро то охириш тамошо мекунед. دهم، واز 2106 соли бароиш 1986 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар кони бодом. сӯзишвориш бензин газ мебошад. объём мотораш 1.6. коробка передач механика. нархи мошин 7500 сомони. ба рубл бигардонем 53000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳама ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад, танҳо техосмотраш тамом шудагӣ, срочна фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда, барои ҳамин қадар мефурӯшанаш. зажиганиш электроник буда. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. Toyota Mark D соли бароиш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 2 литр. коробка передач автоматика. нархи мошин 13800 сомони. ба рубл бигардонед 97000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳама ҷоша 100% гуфтеса беғарзай хадавоиш камтарак кор дорад. хадавоиш документош то моҳи декабра будай. савдо мешавад дар пеши мошин камтарак боз арзон мекарда будай. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо
метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. Opel Hatchback соли бароишаш 1996 сол аст. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар 8. сӯзишвориш бензини холӣ аст. объём моторош 1.6. коробка передачи механика аст. нархи мошин 25700 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 181 000 рубл мешавад. мошина Texas Motors 1 сол дига сурок дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо дихатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. 13. мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra J ки соли бароишаш 1998 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём моторош 1.6. коробка передачи механика. нархи мошин 31 000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонед 219 000 рубл мешавад. ранги мошин сабз аст. кузаш хатчбек. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. 1 сола документ дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар. сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.